дар ҳаёт ту касонеро вомехӯрӣ ки дини туро ва ё ин ки худи туро таҳқир мекунанд. Сабаби таҳқири онҳо дар он нест ки туро дӯст ва ё бад мебинанд, балки сабабаш ин аст ки дили онҳо сиёҳ ва сахт гаштааст ва онҳо гумроҳу ҷоҳил ҳастанд, вале худи онҳо инро дарк намекунанд, намефаҳманд, яъне дарк карда наметавонанд. Барои ҳамин Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: агар ту маро фаромӯш сохтӣ, ман ҳамчунон мекунам ки ту худатро гум мекунӣ. Ту ҳатто дарк намекунӣ ки бо ту чӣ рух дода истодааст. Ин дар ҳақиқат ҳамин хел аст ва барои ҳалли ин мушкилӣ танҳо як роҳ аст. Бояд шумо коре кунед ки, ва ин хабари хуш аст, Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд: фафирру илаллоҳ. дар тафсири ин оят гуфта шудааст ки фафирру илаллоҳ ин аз дурӣ аст, яъне бигрез, баргард ба сӯи Аллоҳ. чӣ метавонад аз ин бештар, зеботар ва ширинтар бошад? Аллоҳ мегӯяд: ман намехоҳам ки ту биравӣ, баргард. Субҳаналлоҳ. ту танҳо фикр кун, Аллоҳ намегӯяд ки бирав, ту гуноҳ кардаӣ, ту гунаҳкорӣ, ту шармандаӣ, бирав, балки мегӯяд: баргард ба сӯи ман. ту танҳо тасаввур кун, вақте ки ту ба сӯи Аллоҳ тавба мекунӣ, мегӯӣ ки ё Аллоҳ, маро бубахш. ту ҳис мекунӣ ки дарунат чӣ тавр месӯзад, ашк аз чашмонат ҷорӣ мешавад. ту ҳис мекунӣ он эҳсосотеро ки дар қалби ту пайдо мешавад. вақте ки ту сидқан ва холисона тавба мекунӣ, бидон ки ин ту нестӣ, ин қарори ту нест, балки ин қарор аз ҷониби Аллоҳ аст, ки дар қалбат нармӣ ва хушӯъ ҷорӣ кард. ту танҳо шитоб кардӣ ва он аст ки туро ҳидоят кард. ту танҳо як кам дар қисмати ғафлатзадаи қалбатро бедор сохтӣ ва он дар ҷавоб бигуфт: маро ёд кун ва ман низ туро ёд хоҳам кард. ба сӯи ман биё ва ман ба сӯи ту меравам. ба сӯи ман қадамзанон биё ва ман бошам ба сӯи ту давон давон меравам. ки туро ба ғайр аз Аллоҳ аз гуноҳон раҳо мекунад ва мебахшад? Ки? Шахси муъмин бояд боварии комил дошта бошад ки вақте ки ман тавба кардам, Аллоҳ албатта гуноҳҳои маро мебахшад. ин фарз аст, ин ҷои чуну чаро нест. инро мо бояд донем ки вақте ки мо тавба мекунем, Аллоҳ ҳатман гуноҳҳои моро мағфират мекунад, ба шарте ки тавбаи мо чӣ бошад? Холисона ва сидқан бошад. на ин ки равему боз аз пайи ҳамон гуноҳҳоямон шавем. бисёриҳо мегӯянд: ман духтур, ман муҳандис, ман барномасоз, ман ин, ман вай. Аллоҳ бошад мегӯяд ки ман ҳастам ки тавбаи шуморо қабул мекунам ва ман гуноҳҳои шуморо мебахшам. ӯ ҳатман туро мебахшад, ӯ ҳатман тавбаи туро қабул мекунад. фафирру илаллоҳ. ба сӯи ман бигрез. ту ба сабаби гуноҳҳоят бисёр аз ман дур шудӣ. ту аллакай аз парвардигори худ рафтӣ. пас бозгард ба ақиб ва фитрати худ. қалби худатро холӣ кун, нуқтаҳои сиёҳро пок соз ва бозгард ба сӯи ман. Аллоҳ мегӯяд: ман тавбакунандагонро дӯст медорам, то он замоне ки бандаи ман бозгашти худро ба сӯи ман бардавом кунад, то он замоне ки бандаи ман яқин дошта бошад ки ман бахшояндаи меҳрубон ҳастам. ва Аллоҳ ба фариштагон эълон мекунад ки: фариштагони ман, шоҳид бошед ки ман ӯро мебахшам бо вуҷуди ҳар он гуноҳе ки ӯ анҷом медиҳад. оё ин суханҳои Аллоҳ бароят кофӣ нест? то кай дар ғарқи гуноҳ ҳастӣ? то ба кай аз пайи ин дунё медавӣ ва қалбат ҳамеша майли мусиқиву зинову ва дигар амалҳои ноҷоиз дорад? бас аст бародар, бас аст хоҳар. то ба кай ту гуноҳҳоятро аз чашми мардум пинҳон медориву, аммо аз Парвардигорат ки ҳамаи чизро мебинад, аз ӯ шарм намедорӣ? бигрез ба сӯи Аллоҳ. бародарон ва хоҳарон, барои мо бо паҳн намудани видеоҳо дар сомонаҳои интернетӣ кӯмак кунед.